ассалому алайкум дӯстони меҳрубон. Созен хубен, иншоалло ки ҳама каса хуб ҳастен. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Иҷода боша салат бо лаблабу тайёр кардистам. маҳсулот барои мо: лаблабуи опаз, тухми опаз, картошкаи бирён, кукуруза ва майонез лозим аст. лаблабуро тайёрка мегузаронем. тухмуро реза мекунем. идута ҳардиш бенамак душондаки ҳастай. намак мекунем шуна, боло ба боло ҳамашуна мерезему майонез кати якҷоя мекунем. болоша боша картошкаю кукуруза кати кам тараф оро метиемша. салати беҳад бамаза тайёр кардам, кӯдакон нимша хӯрда. бовар кунем Тоҷикистонда ҳаво ҳам хеле гармае ки кӯдакои бечора дигар рӯғанӣ намехоҳанд хӯрдан. барои ҳамо чизои сабук сабук берӯғана кардан дар кораи кӯдако мехӯранд хеле чиёра. апаҷоно, хоҳарҷоно, ҳазор раҳмати калон барои лайк, барои комментария, барои суханое ки хубе ки мегӯед, барои дуоҳое ки метиҳед. аз шумо миннат дорам. худо ҳама вақт нигаҳбони шумо бошад. видеои моро ба фикрам бисёри мардуми ғариб тамошо мекунанд. худованди меҳрубон ҳамаи ғариборо дар пушту паноҳиш нигаҳбон бошад. иҷода боша фатир барои қуртоб тайёр кардистам. ба мо лозим аст об, намак, орд дар курай. обу намака меандозем, айболош орда мерезему хушрӯ карда мешӯрем. хамирмон на сахти бад боша, на сусти бад. ним соат дам метиҳем ба хамири гирифтаи худмона. баъди ним соат тунук мекунем ша хушрӯ кардаю. дақабатош рӯғани алена қати рӯғани ях мешакему мебурем, хушрӯ карда мепечонем, мегирем. ба чандта апаҷон хоҳарҷоно навистен ки дақабатош чӣ мекунен. рӯғани яха қати алена якҷоя кунен, фатир сахт намебиёда. вақте ки мисол пухтем резонаки хушрӯ мебиёд. я апаҷон навистен ки фатир мекунам хушрӯ намебиёя, зволаша ту чихе мегирӣ. апаҷон на сахт гирен зволай, на суст. сахти бад гирифтен агар зволая, тунукиниш ҳам қин меша, қайши бад меша ва ҳам фатир қоқ меоя. барои ҳамон на сахт кунену на сусти бада зволаша.
баъди печонида шиданмон мемонем ним соат дам мегирад. Баъди дам гирифт хушрӯ карда тунук мекунему мухбар мезанем. Болоша камакак об мекунему дар духовка мемонем. Дар дараҷаи 250 градус мепазем. занҳои муҳтарам, иҷоза бошад як хоҳаракмонро ба шумо муаррифӣ мекунем, ки курси забонҳоро меомӯзонад. Айни ҳол бошад, забони русӣ курс кушодагии апаи хоҳарои мо омӯхта истоданд. Ҳозир бошад барои рафтан омадани мо забони русӣ ҳатмист. Бисёри занҳои мо дар ғарибия фарзандҳоро мактаб мебаранд, садик мебаранд. Вақте ки забони русиро надонем, азоб мекашем. Барои забони русиро омӯхтан завқ дар кора, ҳавас дар кора. Барои ҳамои инай хоҳаракмон бо нархи дастрас забони русиро барои шумо меомӯзонад. Бонувони муҳтарам, дар хона нишаста забони русиро аз худ кунед. Марҳамат, ба рақамҳои рӯи экран буда нависед. Ин айҷада боша фатири макадаги суб сирхаки хушрӯ пухтак. Я бинед чӣ хел резонаки хушрӯ мебиёяд. Сахтам нестай ба. Баъди фатироро пухтам, ба ма қуртоб тайёр кардам. Навор кардагиюм, ишам тамошо кунед дӯстони меҳрубон. Барои қуртоби мо пиёз барои бирёнкунӣ дар курай, чакара об мекунем, помидор, бодиринг, пиёз барои салат дар курай.